салом алейкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Али Акбар дар канали Ҳамнаво. имрӯз дар бораи ҳамон писарбачае ки ҳамаро ба ҳайрат гузошт, ин Эмом Ҳусейн мебошад, ки 7 сола аст. Дар синни хурдсолӣ 11000 болофишор мезанад, яъне аҷуманӣ мезанад, инсонро ба ҳайрат мегузорад. рости гап, дар синни 7 солагӣ бедам бигем 11000 аҷуманӣ мезанад. камтар дар борааш суҳбат кунем, баъд видеош меонем, баъд зур тамошо кунем. ҳамватанони гиромӣ, агар шумо хоҳиши гузаштани границаро дошта бошед, пас ширкати мо дар хизмати шумо. хатти сарҳад Қазоқистон ва Россия, мошинҳои замонавӣ буда дорои вайфай, бародарои тоҷикӣ хидмонай, бародар Муҳиддин бе ягон фанду фиреб то ҷои лозима бурда мерасонанд. рақамҳо дар болои экран ва дар таги видео мебошад. занг занед ва кори худро ҳал кунед. ин писарбачаи шери нари тоҷик иншоаллоҳ дар оянда бо шери калон мешавад. худо умрша дроз кунад. ин хел шербачаҳо дар ояндаи ватану миллат мешавад, парчамбардори ватан мешавад худо хоҳад. ва дар ҳаққаш дуо кунем ки иншоаллоҳ ба рекорди Гиннес равад, гузарад ва инчунин ин ҳам барои мо як ифтихор аст. барои ҳамин дастгирӣ мекунем ин хел шербачаҳоро. аллакай ҳама қадрдонӣ кардестанд, ташаккур мегӯем. ва худо хоҳад мо ҳам аз дастамон омадаро худо хоҳад дар бораш гуфтем як видео кунем. иншоаллоҳ ояндаи хуб дорад. якум дар видео лайк монед. оли бисёр нафарҳо мегӯянд ки лайк чия, ҳамин лайк чӣ фоида меёрад? лайк ҳамие ки бародарон, мисол вақте ки дар видеое ки ман мемонам класс монда ба дигарон мераванд, дигарон ҳам тамошо мекунанд, ин беҳтарин мешавад. беплай мисол классро зер кунед ва мегзарем ба видео.
47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 дар 27 дақиқаву 30 секунд 1000 болофишор яъне аҷуманӣ мезанад. Мемонам наворашро тамошо кунед. хушбинандагони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. Худо хоҳад боз ҳамин хел наворҳоро зиёдтар мекунем ва ман ҳаракат мекунам ки ҳар рӯз видео кунам. Вақт ҳам нашавад, як рӯз пас, ду рӯз пас ё ин ки ҳафтада як бор, ду бор видео мешавад дар канал. ҳатман каналро мисол ҳозир дар YouTube чӣ проблемае ҳастай, рости гап намедонам. Шояд ман видео мепартом барои подписчиком наравад SMS. ба ҳамин хотир ҳар рӯз даромада каналро хабар гиред. Видеои нав бошад 1 соат пеш ё ки 2 соат пеш мондагиай ё ҷа наистагиай. хулас дар он видеоро ҳар рӯз тамошо кунед, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо мешавад. худо хоҳад.
ҳамин қадар сухан карданӣ будем барои шербатча. лайкро дариқ надоред, боқӣ сарбаланду хона обод.